Дар варзишгоҳи 20-солагии истиқлолияти Тоҷикистони шаҳри Хуҷанд бозии ниҳоии Ҷоми Тоҷикистон 2021 байни қаҳрамони Тоҷикистон, дастаи Истиқлол, ва ноиб қаҳрамони мавсими имсолаи Лигаи Олии мамлакат, дастаи Хуҷанд, баргузор гардид, ки барои тамошои он беш аз 20 000 мухлис ба майдон омада буданд. Дар қисми аввали бозӣ, бо ин ки ду ҷониб бархе имкониятҳо барои боз кардани ҳисоб доштанд, аммо дар ҳар сурат ин нима бидуни гол ба анҷом расид. Дар оғози нимаи дуюм ҳам футболбозони Истиқлол ва ҳам Хуҷанд як бори дигар дарвозаҳои ҳамдигарро санҷиданд, вале дар умум дар ин қисм фишори Хуҷанд ба дарвозаи Истиқлол афзуда, бахусус дар 10 дақиқаи охири бозӣ футболбозони бошгоҳи Хуҷанд чандин маротиба дар назди дарвозаи Истиқлол ҳолатҳои хатарнокеро эҷод карданд, ки имкони табдил шудан ба голро дошт. Аммо дар ҳар сурат бахт ба рӯи ҳарду ҷониб ҳам нахандиду дар 90 дақиқаи бозӣ голе ба самар нарасид. Ҳамин тавр кор ба қисмҳои иловагӣ кашида шуда, дар аввалин қисми иловашуда давоми 14 дақиқа боз ҳам ду ҷониб барои задани гол талош карданду бозии ҷолиберо ба намоиш гузоштанд. Дар дақиқаҳои охири ҳамин қисм буд, ки зарбаи ҷаримавӣ таъин шуда, зарбаи задаи футболбози Хуҷандро дарвозабони Истиқлол баргардонид, вале Ҳоҷибой Зиёев, ки чанд лаҳза пеш таъвиз шуда буд, ниҳоятан дар дақиқаи 105-ум тӯби баргардонидаи дарвозабонро ба гол табдил доду ҳисобро ба фоидаи Хуҷанд боз намуд. Дар дуюмин қисми иловашуда бозигарони Истиқлол буданд, ки фишорро ба дастаи Хуҷанд афзоиш доданд ва кӯшиш карданд натиҷаро тағйир диҳанд. Аммо нуқтаи ниҳоиро дар ин бозӣ боз ҳам футболбози Хуҷанд Артём Сердюк дар дақиқаи 117-ум гузошт, зеро голе ба самар расониду ҳисобро 2 бар 0 ба фоидаи Хуҷанд намуд ва бо ҳамин ин даста соҳиби Ҷоми Тоҷикистон оид ба футбол дар соли 2021 гардид. Во-первых, я хочу поздравить команду Худжанд с победой. С тяжелой победой, конечно. Они не просто нас обыграли. И для нас игра сложилась непростая. Но это финал, финал, потому что в финале нету слабых команд. И игра сама показала, что было очень тяжело и им, и нам. И у них были моменты, у нас были моменты. Но они реализовали свои моменты и выиграли. Еще раз поздравляю их. Аввалан, табрик ҳамаи мухлисои дастаи Хуҷандро барои Ҷоми Тоҷикистон, раҳмат барои омадагишон. Эҳсос доштем, ки ин ҷом дар дасти Хуҷанд ҳамисол мемонад, лекин ин футбол аст. Мо, ба фикри ман, ҳаракат кардем ва бозингароям арзандаи ҳами ҷом дар ҳамин бозие, ки амрӯз нишон доданд, арзандаи ҳами ҷом шуданд ва бахти варзишиам дар вақти иловагӣ ба мо омад ва мо тонистем он вазъиятҳое, ки доштем, ба истифода барем ва ғалаба кунем. Дар анҷом маросими тантанавии ҷоизасупорӣ ба иштирокчиёни финал сурат гирифта, нахуст доварон аз сӯи масъулон қадрдонӣ шуда, сипас беҳтаринҳои финали Ҷоми Тоҷикистон дар соли 2021 низ нишону ҷоизаҳои худро дарёфт карданд. Қобили зикр аст, ки дастаи Истиқлоли Душанбе дар тӯли фаъолияташ ҳашт маротиба соҳиби Ҷоми Тоҷикистон шуда, дастаи Хуҷанд бошад, ҳамакнун ба панҷумин Ҷоми Тоҷикистон оид ба футбол даст ёфт. Ёдовар мешем, то кунун ин ду даста дар финали Ҷоми Тоҷикистон нерӯ санҷида, дар соли 2010 Истиқлол бо ҳисоби 5 бар 0 ва соли 2017 бошгоҳи Хуҷанд бо ҳамин ҳисоби 2 бар 0 бар Истиқлол пирӯз шуда буд. Ҳамин тавр, дар набарди дуҷонибаи ин тимҳо дар финали Ҷоми Тоҷикистон Хуҷанд аз Истиқлол як бор шикаст хӯрда, ду бор ғолиб гардиду феълан дар набарди ин ду даста дар Ҷоми Тоҷикистон паллаи тарозу ба нафъи Хуҷанд мебошад.